ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди дарвозаи Ромид. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи худи Ваҳдат ва дар ин ҷо бошад дарвозаи Ромид. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар деҳаи тангаи ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. аз ин тараф бошад давоми раҳи Ромид, дар ин ҷо беморхона ва дар ман ҳамин минтақа хонаи фурӯшимон ҷойгир мебошад. аз ин тараф мо омадем, ба ман ҳамин раҳ меравем. аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшӣ 11.5 сотиқ замин мебошад. 9 дар хона дорад. бинои дуошонага. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. аз ин тараф ҳамаашро боғ кардагиянд ва худи бинои истиқоматӣ. монтажи бино дӯстони азиз бо сими медӣ кардагиянд. бинои калон мебошад. 9 дар хона дорад. бинои дуошонага. дар ин ҷо меҳмонхона ва даромади асосӣ. дар таги меҳмонхона чӣ хеле ки мебинед тақхона кардагиянд. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед коридор ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва сеюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона мебошад дӯстони азиз. дар ошхона боз тақхонаам ҳаст ва аз берун ҳам дари алоҳида дорад. якум ошёнае бо ғишти пухта чиндагиянд дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. дӯстони азиз, дар ин ҷо боз ҷои гардеробам ҳаст. ва дар ин ҷо аз рӯи ҳисобомон сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти якум ошона ба анҷом расид. мебароем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона дӯстони азиз ҳам балкон аст ва боз 6 ҳуҷраи дигар. чорум, панҷум, шашум, ҳафтум, ҳаштум ва нӯҳум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар якум ошона 3 ҳуҷра, ошхонаву ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар дуюм ошона бошад 6 ҳуҷраи дигар. ин панҷум ҳуҷра мебошад. шашум ҳуҷра. ҳафтум. ҳаштум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо охирон, яъне нӯҳум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ иборат аз 11.5 сотиқ замин ва 9 дар хона мебошад. ва дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем, боз балкон аст. мана ҳамин манзараи зебо. нархи ҳавлӣ бошад 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дар ин ҷо дарахтҳои мевадиҳанда. дар ин ҷо фундаменти ошхона рехтагиа дӯстони азиз. сарҳади замин бошад то мана ҳамин дарахтҳои дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳамаш фундамент рехтагӣ, фундаменти ошхона ва дар ман ҳамин тарафам фундамент рехтагӣ. чӣ хеле ки мебинед гирдобагирд ман ҳамин хел фундамент рехтагиа. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор.
خدا نگهبان.